12 فеврал президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳои ба вазифаҳои роҳбарӣ дар вазороти мудофиа ва қушунҳои сарҳадӣ таъиншударо барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазифаи муовини якуми фармондаи қушунҳои сарҳадӣ, сардори сарсидоди қушунҳои сарҳадӣ Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳисайнзода Назрулло ва ба вазифаи муовини фармондаи қушунҳои сарҳадӣ, сардори раёсати қушунҳои сарҳадӣ дар вилояти Суғд Мирзозода Саидшоҳ Давлат таъин гардиданд. дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндаи доимии ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, намояндагони низомии Тоҷикистон дар кишварҳои хориҷӣ ва назди созмонҳои минтақавӣ ва сардорони як қатор раёсатҳои дастгоҳи марказии вазорати мудофиа ва қушунҳои сарҳадӣ Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, роҳбарони воҳидҳои низомӣ ва командирони қисмҳои ҳарбӣ ва дигар ҷузъу томҳои низомӣ дар минтақаҳои гуногуни кишвар аз ҳисоби кадрҳои ҷавону варзида ва соҳибтахассусу низомӣ таъин карда шуданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат, сарфармондаҳи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат низомиёни ба вазифаҳои нави масъул таъиншударо ба хизмати софдилонаю содиқона ва ватан ва мардуми Тоҷикистон, омодагии доимӣ ба ҳифзи марзу буми аҷдодӣ, омодасозӣ ва ҷобаҷогузории дурусти кадрҳо, омӯзиши ҳамаҷонибаи яроқу аслиҳа ва техникаю таҷҳизоти муосири ҷангӣ ҳидоят намуданд. таъкид гардид ки дар вазъияти басо ҳассосу мураккаби имрӯза дар минтақа ва ҷаҳон аз ҳар як афсару сарбоз, ҳар як муҳофизи ватан омӯзиши ҳамаҷонибаи усулҳои муосири ҳарбу зарб, ҳушёрию зиракии касбӣ ва омода будан ба ҳар гуна ҳолатҳои мунтазириву ғайримунтазира талаб карда мешавад. ҳамчунин доир ба ғамхорӣ ба сарбозон, роҳ надодан ба муносибатҳои ғайриоиномавӣ ва таъминоти бо сифати эҳтиёҷоти қувваҳои мусаллаҳи кишвар ба масъулин супоришҳои мушаххас дода шуд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини фармондаи қушунҳои сарҳадӣ Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, сардори раёсати қушунҳои сарҳадӣ дар вилояти Суғд озод намудани Умарзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Умарзода Умар Сафар бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини фармондаи қушунҳои сарҳадӣ Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, сардори раёсати қушунҳои сарҳадӣ дар вилояти Суғд озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 12 феврали соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини якуми фармондаи қушунҳои сарҳадӣ Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, сардори сарситоди қушунҳои сарҳадӣ Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ҳисайнзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҳисайнзода Назрулло, муовини якуми фармондаи қушунҳои сарҳадӣ Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, сардори сарситоди қушунҳои сарҳадӣ Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 12 феврали соли 2025.